дар телефони шумо суратҳои зиёд ҷамъ шудаанд. Бисёри онҳо нолозима, нодоркорӣ мебошад. Ҳангоми тамошо кардани WhatsApp памяти телефони шумо пур мешавад. Чӣ бояд кард? Барои ин мегузарем ба WhatsApp. Бояд ки шумо онро настройка кунед. Биёед имрӯз ман Хаҷибаева Зарина, бизнес онлайн предприниматель, оиди чӣ гуна настройка кардани WhatsApp-ро ба шумо мегӯям. Анакнун мегузарем первым делом. Агар он контактое ки шумо масалан намехоҳед ки ҳар дафъа уведомление онро масалан ё гурӯҳ дориду шумо онро мехоҳед ба ҳаррӯзина сообщени онҳо хабардор набошед, метавонед ба архивчат архивируй чат гузоред. Ҳангоми онро ин тавр архивируй кардан, шумо дар инҷо боло дидосед в архиви гуфта мана дар боло отдельный раздел ҳаст. Яъне ҳангоми он кас навистанд, ҳамин он касҳо ба инҷо пайдо мешаванд дар асоси экрани дар в архиви. Ман чӣ хел ки дидосед ҳамаи гурӯҳҳои худро бисёрашро дар архив мемонам. Баъд барои он ки он гурӯҳҳое ки шумо тамошо мекунед ва онҳо суратҳо доранд, ҳангоми сурати онҳоро тамошо кардан шумо мехоҳед ки он дар галереяи шумо сохранид нашавад, чӣ бояд кард? Мегузаред ба ҳамин номи гурӯҳ пахш мекунед, мегузаред ба поён. Чӣ хел ки дар инҷо метавонед шумо без звука кунед. Ман без звука мана метавонед без звука. Ман чӣ хел ки дар инҷо нишон додагӣ он гурӯҳҳое ки дар архив ҳастанд, онҳо ҳам без звук мебошанд. Яъне шумо ҳангоми онҳо сурат партофтанашон звуки ё уведомление онро намешунавед. Баъд видимость медиа мегузарем. Ҳангоми пахш кардан, чӣ хел ки дар инҷо нишон додааст, показывать загруженные в этом чате медиафайлы в галерее устройства. Яъне гуфтост ки ҳангоми ҳамин суратро тамошо кардан, он дар галереяи шумо бояд сохранид шавад. Шумо албатта инҷава метмонед. Ҳангоми шумо настройка накарданатон, он ба умолчанию меистад. Бинобар ҳамин ҳангоми тамошо кардани шумо ҳамин суратҳо ба галереяи шумо сохранид мешавад. Бинобар ҳамин ник мегӯед ва окейро пахш мекунед. Ва инчунин ба он гурӯҳе ки шумо зиёд дохил мешавед ва онҳо сурат мепартоянд, шумо ҳам метавонед отдельно даромада баъд ба настройкаш мана медароед. Ҳангоми даромадан дар инҷо видимость медиа аст. Баъд ман чӣ хел ки дар инҷо дидосед, ман по умолчанию ҳоле настройка нашудааст. Бояд ки нетро пахш кунед ва ҳангоми сурат тамошо кардани шумо он дар галереяи шумо сохранид намешавад. Ҳамин тавр шумо метавонед ҳама он чизаи суратҳое ки шумо нолозим аст дар телефони худ нагузарад ва настройка кунед. Бинобар ҳамин албатта WhatsApp-и худро дуруст настройка кунед. Ба он касоне ки ин видео маъқул шуд, албатта лайк гузоред ва инчунин он касоне ки мехоҳанд шишта дар хона бизнес онлайни худро ташкил кунанд, шишта дар хона харид кунанд, приложение доранд ки онҳо новобаста набаромада аз хона харид кунанд, албатта ба ман нависед ва дар поён ман ссилка мегузарам чӣ гуна ин онлайн магазинро установка кард. Албатта тамошо кунед ва методи бизнеси худро ва методҳои кори худро аз худ кунед. Ба ҳама хайр, ба ҳама будбориҳо ва барори корохоҳона.